саволи дигар бародари азиз, гуфтанд дар ютуб аз давлатҳои пешрафта ва технологияҳои муосир видео мекунем, пулуш ҳалолай? Пулуш ҳалолай. яъне шумо агар дар ютуб барномаҳое месозем ки мардума ба технологияҳои ҳозира, ҳамчунон мисол давлатҳои пешрафтаро нишон метен, яъне ҳар чизе ки барои омӯзиш бошад. ина хоҳарои мо пухтупаз мекунанд, хоҳарои мо ҳастанд тарзи либосдӯзиро нишон метаҳанд, бародаро ҳастанд таълими қуръон мекунанд, бародаро ҳастанд дарси ҳадис мегзаронанд. яъне чизе бошад ба манфиат бошад, аз тариқи ҳамин ютубам ки бошад, агар ба манфиат бошад, бинед, яъне мардум аз ӯ наф мебарад. инҷа да қимор дохил намешавад, инҷа қиморбозиҳо дохил намешавад. корҳое ки таълимай гуфтестам, анамун таълимҳое ки мақсад ба манфиати зиндагии мардум ҳаст, анамун бародарои азиз, шумо вақте меҳнат мекунен, ролик мекунен, нишон метен ва мардум аз ҳисоби ҳамун тамошо мекунанд, онҳо ҳам чизе ёд мегиранд ва маблағе ки ҳамун ютуби ту мисол шабакаи ту кор мекунад, ҳалола ҳичи боқӣ надорад. дигар саволе кардан, гуфтан ана як модар савол кард ки ҳамин гаҳвораи кӯдака агар мо алов кунем иҷозатай? аслан бародарои азиз ва гиромӣ, гаҳворара ман надидам то имрӯз касе алов кунад. ана ин модар ё хоҳар мегӯяд ки ман то 3 гаҳвора дорам дар хона, намешавад як ташамону 2 тайгаша алов кунам. охи аз алов карданда хуб мешид ки ҳамон гаҳворара одамоеро битен ки бо онҳо гаҳвора надоранд. инҷа савобай, шартай ҳамонро алов занӣ. алов заданша ки ягон гуноҳе надорад, лекин гап дар ин ки то имрӯза мардуми мо гаҳвораро алов намекунанд. яъне дар ҳамин гаҳвора ҳам дар назди мардуми мо як эҳтироми худша дорад. бин нафарҳое ҳастанд ки ҳамон гаҳворашонро нигаҳ мекунанд, аз ҳамон гаҳвора як олам бародарои азиз ибрат мегирад. ҳамон гаҳворакша вақте ки мумкин модар шомта ки бачаам ин ҳамин гаҳворае буд ки ту дар ҳамин хоб будӣ, ё ҳамонро нигоҳ кардаву мақсад як рафту шакли зиндагиш иваз биёва ки бин ман кӣ будум ва ман чӣ шидум. ана ино ҳам бародарои азиз, ҳамин гаҳвора ҳам хеле ки ҳамин қабристон мерай, гур барои одам як насиҳатгарай, тобут барои одам як насиҳатгарай, ҳамин гаҳвора ҳам худаш як насиҳатгарай. мо ҳамонро дида иншоалло камтарак, агар гуфти ҳамон шоир, ин ҷаҳонро нигар бо чашми хират, ба чашми хират агар нигоҳ кунем, дар даруни ӯ як гапҳои хеле бо ибрату бо ҳикмат бисёрай. барои ҳамин алов заданаш дар коред, зиёдтияй ягон касака ҳадия кунед, савоб мегиред. оле дар китобҳо меояд ки агар падаре ки ай фарзанд норозӣ дунёро падруд мегӯяд, яъне фарзандо дар дунё ранҷонданшон, дилошонро хафа карданд ва ин падарҳо гузаштанд бо ҳамон хафагӣ. мега ҳамин фарзандо бояд чӣ кор кунанд? мега бояд якум бо ҷураҳои падаршон ҳамон бачаакҳошон рафту омад кунанд. агар модарошон ба шарте ки хафа гузашта бошанд, бо дугонаҳои модарошон, мегӯяд ба маъное ки бо онҳо салом алейк кунанд, хеле ки пайғамбармон бо дугонаҳои ҳазрати хадиҷа бин чӣ қадар бо лутфу бо меҳрубонӣ сухан мекард. якум мега ин аст. дуюм мега сари қабрш рававу ҳамонҷа узрхоҳӣ кунад аз модарай, ай падарай, хо духтаршай, хо бачашай,
وقتی رنجاندن اونها خفه از دنیا گذاشتن سر قبرش برو همجا عذرخواهی کن. سیوم در حقشون انمتری ختم کردن صدقه کردن انشاءالله گفت همین سببی همون دور کردنی رنجش می شود. خب در اینجا سوال خیلی زیاده. یک کسی دیگه پرسیده است که همین جان پرنده ها را جان حیوان ها را هم عزرائیل میگیره. برادرای عزیز همون آیت قرآنی که کل نفسین ذائقة الموت، همین نفس یعنی هر یک خو پرنده بینی خو چرنده خو خزنده خو در دریای خو در آسمان همین روح داره زنده اگر جان داشته باشه همین آیت به همش دولت میکنه. یعنی آیت قرآن میگه که هر یک صاحب روح هر یک صاحب جانش عزرائیل میگیره. خدای مهربان امرش میکنه جانشون عزرائیل میگیره. یعنی عزرائیل برادرای عزیز این ملائکه مقرب یاردمچی های بی‌نهایت زیاد داره که اونها در کمک حضرت عزرائیل هستند که در روی عالم امروز ممکن هزارها آدم میمیرد. چگونه ای که میگه در پیش شما یک دسترخوان و تمام دسترخوان شما نگاه میکنین، میگه تمام انسان ها در پیش عزرائیل به همین مثال میگه همه اونها در پیششن. خداوند همین قدرت و توانایی را به او داد است. برای همین جان همه اینها که ساعتش بوچید وقتش آمد الله امر میکنه همش جانشونه همین حضرت عزرائیل برادرای عزیز از بین میبره.